ассалому алайкум дӯстони иззатманд. устоди донишманди донишгоҳи миллии Тоҷикистон Ҳафиз Раҳмон ва соҳибкори ватанӣ, соҳибкори бомаърифат Раҳими Ғармӣ дар шабакаи иҷтимоии Фейсбук як навиштаҷотеро нашр кард. дар навиштаҷоти худ чунин фармудааст устод Ҳафиз Раҳмон: ҳар кори хайре мекунед, подош хоҳед гирифт. сипос барои ҳама корҳои хубатон. аммо як хоҳиш: дар зодгоҳатон рашт, ки китобхонааш ҳоли зоре дорад, як китобхонаи бисёр зебо бисозед ва онро пур аз китоб кунед. номатон ҷовидона хоҳад монд. аз тамоми дигар корҳои хайр сохтани китобхона муҳимтар аст. китобхона созед, агар мехоҳед манфиате ба мардум бирасонед. китобхона созед, то исматон то Тоҷикистон ҳаст боқӣ монад. китобхона созед, то насли ҷавон ҳамарӯза шуморо ба ёд биёранд. китобхона созед, то мардум ба вижа насли ҷавон беҳтару хубтар ба озмуни фуруғ омодагӣ бинанд. ҳоло шароит барои омодагӣ тамоман надоранд, чун на китобхонаи дурусте ҳаст, на китобҳои лозим, на тарҷумаҳо. китобхона созед, то ки аз навоҳии атроф ҳам ба он биёянд ва нафъаш ба 5 ноҳияи ҳамон минтақа ҳам бирасад. китобхона созед, ҳоло ки имкону тавоноӣ доред. фардо ки пир шудед, ҳамон ҷавононе аз китобхонаи сохтаи шумо истифода карда ба суроғатон хоҳанд омад. китобхона созед, то дороӣ ва умри дарози маънавиятонро бақо бибахшад. китобхона созед ва онро пур аз китоб кунед, зеро ки аз ин беҳтар ва волотар хайроте нест. ҳама корҳои дигар поинтар аз ин ҳастанд. китобхона созед бо расми меъмории миллӣ, бо рамзи китоб, то ки хушнамотарин бинои ноҳия бошад, зеботару бошукӯҳтар аз ҳар бинои дигар. ин корро ҳаргиз ба таъхир нагузоред. ҳар чӣ зудтар ба сохтмонаш шурӯъ кунед. китобхона созед, агар китобро манбаи нуру сафо меҳисобед, агар ба китоб эҳтиром медоред. китобхона созед, то ҷаҳолату таассубу хурофот аз байн биравад ва офтоби донишу фарҳангу ҳунар шӯълапошӣ кунад. китобхонае созед, то ҳама навъи нишасту тадбирҳои тарғиби китоб дар ҳамон бино бигзарад ва барои мардум ҷои роҳати маънавӣ бошад. китобхона созед ва исбот кунед, ки ҳама навъи кӯмакҳои пуливу иқтисодиву молӣ ҳеҷ аст, агар муҳаббат ба китоб набошад. китобхона созед, агар бовару эътимод доред, ки маҳз китоб мардумро ба саодат мерасонад. бидуни китоб ягон миллат ба саодат нарасидааст. китобхона созед ва худатонро якумин шуда дар он номнавис кунед, то барои дигарон ибрат шавад. китобхона созед, баъди 60 ё 80 сол насли баъдӣ барои ин коратон нимпайкараи шуморо дар даромадгоҳи ҳамон китобхона хоҳанд гузошт. бо салому дуруд.